Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ, бародарони қандум, ҷавонои муҳтарам, навасаову ҳавасакҳои қанди бобош, зиндаву сарбуланд бошед. Имрӯз сеюм рӯз аст, ки ман навор мекунам. Ҳамин 3 рӯза пай дар пай навор кардастам, ҳар рӯза як навор кардастам. Ҳамун рӯзе, ки ман дар ҳамун яхоб, дар ҳамун ҳавзо оббозӣ кардам, як як қизиқим омад, қизиқи ҳамин ватандорию ватандӯстиву ҳамин обу хоку лою чалу яху ҳамин чиҳои ватана, ки дӯст будорӣ, дар назарат наметова. Хел мезани, қалағут мерай, таи барф мерай, таи ҳаму хок мерай, таи химирч мерай, таи ҳаму яхов мерай. Дӯстдорӣ ай дӯстдории ватанай, ай барфи ватанай, ай яху яхчулакҳои ватанай. Охи, ина ма айму чи буромадам. Ҳозир ма шумода 10 минут қариб вай мекунам, навор мекунам. Ягон бор ки гуфтам, бугӯ, ки бобо касал шуда. О, намеви хушрӯм ку. Охи, ина шукуфтагии хушу 100%-ам. Чӣ гап шида? Ягон кори нестан дар ҷаҳон шида? Ҳама дига партофтаестан дар ҳамун Ютуб медуран. Гуфтим, мардам фақат ҳамун да об обозикунӣ ма ягон чизи необычный, ягон чизи нестан дар ҷаҳон ай. О, тоҷикорам обозӣ карда метунам. Нахо надони шумо, ҳайрон мешавам. И чӣ гап шида? Касал шидам? Да навор нести, да навор нести. Гиҷо да ина боболи балиса гап мезана, гиҷо гап мезана? Ай сари гури доддод фотиҳахунӣ рафтам, ҳамҷо гап мезанам. Охир ҳамун рӯз навор кардам, омадам, гап задам. Баъди навор, буквально 10 минут баъди навор гап задам, партофтам. Пугааш бо гап задам, бо партофтам. Ина рӯз сеюм рӯза бо ина навор мекунем, мепартом. Чӣ хеле мардаме шумо? Ҳайрон. Ман мегӯм, ки ман айдурун як ҷангал, ами цивилизация, ами дунё ма нав дуромадам Ютубда, ҳайрон шидам, чӣ гапа шумо аймада гузарондене? О, чӣ гап дорем шумо? Ман ин рӯз ку ҳамин як бор орзу мекунам, ки барф як ним метр барф бизана, болои ҳавзо як ях кина, ба ин дафъа ба обозикунира, баъд шуморо ба тамошо кунам, ки шумо иқа интерес дошта бошед. О, чӣ гапа? Охи, обу тобу додани бадан ин ягон ваяй, ягон бетарбиягия? Мина хитон гап занед. Ман на ҷинвараям, на ягон чи. Ман як ҳами мусалмони оддиям, ҳам кор мекунам, ҳам мебурам, гап мезанам, вай мекунам. Дар Ютуб дуромадам, қати шумо санаман дорум. Шумо чӯй хеле мекунед? Бобо мурд, бобо туберкулоз шуд, бобо ягон бало нашуд, бобора залда гӯштингириша тамошо кунед. Ҳайрон мешавам, ба номи Худо қасам, чӯй хел мардими мо хела? Ӯ мардими тоҷики сарбаланди тоҷдоре не. Шумо медонед, чӣ гап гуфтаистед? Наход шумо ҳайрон шавед, нахоҳи ха боборо дашном бутед, ха бигӯен, ки бобо ту аки под балави пон балави гура. Ина пойма балави гуру. Ина ту бачаи 25-30 сола, ина биё бирем, бозӣ кунем ку. Ку биё бирем, бозӣ кунем. Айри ту дон Худо марда гури, биё бирем, бозӣ кунем дар о як. Биё ами кӯи, инами кӯи зирдага, ами та медавем ку, ки пеш боло мебуроя. Любой кор қати ман қати спор мекунам. Шумо чӣ хел мардумен, ман намедонам. Охи, бобо мурд, бобо намурда. Бобо бимбура ку, ҳами дарав, ҳаму Ютубда мебура, ки бобо мурд. Ба ҷинозахона мебиёем, бобо мурда, ҷиноза бобида мебиёем. Бо ҳам хеле ахи номуҳтарам мегӯ, ки хуб шуд, раҳматам намегӯ. Тоба кам, Худои, ман намефаҳми тоҷик мардуми мо як хеле чӣ хеланд. Тоҷикои тоҷдори сарбаланд ҳаста, тоҷикои ватандӯст ҳаста. Шумо чӣ хел мардуме? Э, садқатум шам. Хай, аки риштаи сухана дароз намекунам. Ман дина бо зал рафтам, зал бо аки и обозикунира мунен, аки бо зали мара бо аки бо тафтишот барен, бо реклама кинен, бо бинависем. Охи, зал да мерам. Хай, рафтам, давидам, паридам, ҷаҳидам, гӯштин гирифтам, хеле давидам, тарика ҳамаи корро кардам. Ман ҳама биё ҳамаша напартам да шумо, ки қати кӯдако бозӣ кардам, гӯштин гирифтам, қати чемпионо қати гӯштин гирифтам. Гуфтан, ки Ютубда напартам. Чемпионо медонӣ, чемпионо чӣ хел чемпиона? Шумо медонед, ҳами одам, ҳами ай сурат, ҳами гӯшо ки шикастагӣ боша, шикастагӣ дам дамак боша, ҳами гӯшоку дам дам бифаҳм, ки ӯ марда қати санамар наки чемпиона, гӯшошон шикастагия. Шумо намедонем, чӣ хеле гап занам шуморо. Бо нагӯед, ки як хело гӯшошонро мешканам, кор мекунам, вай мекунам. Эёшон бахабарам. Эёшон бахабарам. Вақте гӯштин мегирам, вай мекунам, гӯшошон мешканам, беҷа баъд вай меша, хун ҷамъ меша, баъд лечение мекунам. Як хело специально гӯшошонро мешканам, ки ранги ҳамун кундаи камолури кавока ҳичи надорам. Чемпионон қадима гӯштин гирифтум, гуфт, ки бобо, илтимос, гуфт, моро напарто дар Ютуб. Хай, баъд дигаоша чӣ кардам? Бисёр ҷада. Бисёр як зали боҳашамат. Не ки афсӯс, ки мардими мо ӯ залда чо кам мераванд. Кам мераванд, не, зал ҳама шароитош, об, свет, ҷои обозикунӣ, ҷои тораткунӣ, ҷои уҷа бо ҷои намозхонарам дора, ҷои ҳама шароит, ҳама шароитш аст, гарм. Тай ами вай мекунӣ. Ман ихад машқ кардам, тамом арақ кардам хел. Оли шумо да мепартом. Бо бугӯяд, ки бобо, чӣ ту бобо, бо чун меравӣ, чӣ мекунӣ? Залда бо рафта чӣ? Бобот кор намекунад, хотири ҷамъ басе, ҳам 60 сол кор кунам басе, ҳами ҳами гапзанӣ худаш кора, ҳами кор мефармам. Оли неки Павлон ё Кирмаков биягум савол сезонш бия мефармам, кор мекунад, худмам кор мекунад, кор мекунад. Вақти бекория эрод мегире, на бирен зал машқ кине, шербачоро бине, машқ мекунӣ, аҳсан, аҳсан, ва ё ҳамаш як дили гарм қидия. Ту мезани носа, ай кашики лаву зардов рехтеса, мекаши носаву папироса мекашиву, бо мумкин уҷо бояд чи ки дораку, барона дораку, барона хеле қал мекунад, нумуша хело чили меган, чӣ меган, дуд мекунад, сас дуд мекашад. Шумо ҳамуҷа бирен, охи зал намере гӯштин бигире, зал намере обу тоб биёве. Одамои калонорам будан уҷа, гуфта, бобо, мора ҳами съёмка нағалтем, гумода ҳами хел аҷимада ов арақ рехтаистам. Одамои калонам, калонам баё дар ҳамуҷа ма шинос шидам қадшо. Гуфтам, бобо, набиёем, мо набиёем. Гуфтам, хай, майлиш, хел набиёя, Ютуб ҳами хела. Мо мебиёем, тамрин мекунем, ҳақиқатан ҷои зур, ҷои нағз. Ма кам камак шумода мепартом, ҳамаша партом, бо шумо мегӯем, хелу хел бобо ани тарика хуб, бо барои тамрин чӣ мегӯем? Бобо ришиш кашола давидаиста, хеле мегӯем. Гуфтум пешаки, охи бобо, чо мекунӣ? Бимбирбир ами на тамрин кунӣ, на гӯштин бигирӣ, на дури ҳавз будро, на гап зана, на ҳеч. Бобо бимбирбира, ҳаму бобое ки ҳаму тура тарбия карда, ки ҳамура бугӯ, ҳамура бугӯ, чӣ мада чақа мешавад? Ҳаму бобота бугӯ, бирава. Риштаи сухана дароз намекунам. Бояд мо ҳамин мардуми сарбаланди тоҷику ба маданият боша, ба маърифат боша, тоҷдор будани хича исбот кунад. Э, шумо чӣ қа нависонден? Э, ма зиндаву саломатам, ина қариб да 8 минут чи гап задем, ябо гуфтум, охи ҳамин бирай, ту бирай, грипп шагум, берун бирай, як кулак барф агар дар рӯ душакан, грипп мешавад, 3 соат грипп мешавад, фиқ кардан мегирӣ. Ма аз дури об омадам, сеюм рӯза, ҳар рӯз ман навор кестам, 100% мина бо гӯштин гирифтам. Оли бора гӯштини ма бо Зурбек мега, хай, Зурбек, хай, бирем я намоиш метем. Хай, Зурбек ғалтид, хай, мегӯ, ки ғалтид, дивесай ма, хай, ма ғалтид, мегӯ, хай, бобоша вай кард, хай, ғалтид. Охи гӯштини милли тоҷикӣ я бахша э гуфти анаму мавлави бохтарӣ, аҳсан ба вай дил, ҳами дила пок кунен, хар хугу саг ҳаму дури дил бирава, бирава, ҳама тен мешава. Шумо дилтонам хел ғажда, фаҳмидӣ? Боборо хел гап мезанед, ҳар гапш мегӯед. Хай, камтар тамринам мепартом, ё аввалш мепартом, ё до охирш мепартом, тамрин камакам мепартом. Ҷаври шуморо ку наму ресторани буракам ҳамин хел гапҳо буд, ҳамин хел алово қати хел бозӣ мекардам. Гуфтам, оли ман ура партом, мегӯянд, ки вая аловпараста. Охи вай Туркия, турком хеле мекунам, ман тамошо кардам, ха, алова гирифтам, бод кардам, мара тарелка парелко шикаст, бирафт. Ай ҷаври ҳам комментарии беақли шуморо ман намепартом. Вая парту, хай, тамошо кунан, охи нанависен комментарии хай безеб, ман бу партом. Охи чизои хуба комментарий вай чи да ресторан бурак да вай буд, камтар бетартибиши, тарелко шикаст, аловоро чошидем, вай карде, мегум партум, бо меган, ки бобо алопараст. Ай ҳамин нимчабло безор карден, ҳамин нимчабло безор карден. Шумо як рӯз мо метен, охи як гап зане, гапҳои пастию баландии зиндагӣ монда, е наворо монда, инам шумо разбори шумо фақат инам вай кардан. Охи ҳамин зинук табигӣ, зинук табигӣ, ақаллан на лайк буҷуқ, на подписаться, на ҳичи, на комментарий. Зинук табигӣ ё комментарий хуб навис, хаб ки гӯш ки, охи гӯш мегам, я лисават ки бирава. Хулоса карда чӣ бугум шумода? Ман ҳамира гуфтанӣ ҳастам, ки як ана Балхӣ номуш чӣ буд? Ҳамн Балхира, Балхӣ мегуфтанд ку, Балхӣ, ҳамн Балхӣ мегуфт, э, номуш ахиёлум рома, ҳамн Балхӣ, охи Балхӣ мегуфт, ки як чӣ дора, агар хато накунам, мегуфт, ки Мо барои васл кардан омадем, на барои фасл кардан. Диловар Сафаров хеле базеб мега, мира базеб мега, ба ёдушро мегирам. Ҳамун балхӣ мега, мега мо барои васл кардан омадем, на барои фасл кардан. Бо бит, бо бот дар ютуб барои васл кардан гап мезанам, на барои фасл кардан, ҷудо кардан. Ҳамат қатъи оли гап мезанам. Ҳамаи блогерое ки ҳами дила мегум, дила тоза ки хук бачаҳоро ай дилат бурод, ба ман қатъи гап мезанам. Ба гап мезанам. Барои чӣ гап занем? Барои ҷавоно гап занем, барои ватан гап занем, барои ватандӯстӣ гап занем, барои ҳурмати падару модару бобоҳоро гап занем, барои марзу буми Тоҷикистони азиз гап занем, барои истиқлолиятмон гап занем. Эҳ гапҳо ҳам бисёранд ки барои дӯстию бародарӣ гап занем. Васл кинем, васл кинем, фасл накунем, фасл накунем. Дар бурори ҳамара гиред ҷудо пароканда кинем, партоем. Хел накунем, биёяд дӯст, бародар дар хизмати падару модару ватан, дар хизмати тарбияи ҷавоно. Гӯштина нигаҳ кун, чӣ тарбия истезам. Охи барои инами ман барои ин ютуб да буромадан гап задаистам. Инами хел ҳунар дорам, ҳунари обозикунӣ дорам, ҳунари давидан дорам, паридан дорам, ҷаҳидан дорам, гӯштингирӣ, ҳунари кӯҳбуроӣ дорам, ҳунари шикор дорам, ҳунари любой ҷонвар қати, любой одам қати сарбасар мешавам, гап мезанам. Ина боботун намехел. Бу бинависед. Зиндаву сарбаланд бошем. Мехоҳам ҳама вақт хел вақтом хуш бошам. Ман дигар зиқ намешавам. Не ки ҳамун даврои ҷанг коронавирус да мумкин ай ҷигар, ай ҷигар, ай дил мебуроя об дидада. Мебуроя, кам кам зиқ мешавам, яке об дида. Мерам яке ҳами хеле номуҳтарамо, номуҳтарамо ҳами ҳаракат мекунанд, сарма вайрон мекунанд ку ҷӯш мезана мебуроя. Қасам намехӯрам. Қасам намехӯрам. Диди бори ҷарак. Инем яке мепурсен шумо, инем ине мепурсен ку. Барои анами, барои анами ку кунграк. Барои ами, барои шумо да навор мекунам оли. Зиндаву сарбаланд бошем. Ҳамата дӯст медорам. Ҳамата дӯст медорам. Хо муҳтарамам дӯст медорам, номуҳтарамам дӯст медорам. Комментария хуба менависӣ, дӯст медорам. Гандара менависӣ, ман дӯст медорам, барои ки Худо ҳидоятат кунад охир. Дуоту намекунам, даварату намекунам. Хай ки устоса як рамкаи хуб қатъи бояд рафтан дар кор. Хай раи туусу, раи маису, раи қиморусу, раи бангиусу, раи ҳангиусу, раи ватандӯсту хел вақти раи хай ҳами хел охир чикор мекунем охир? Сарҷамъ шавем, васл кунем, фасл накунем. Мефорам бисёр навор кунам, мегӯям гапҳо бемаъни. Хай ҳамита гап мезанам охир ман. Ман ҳамиқа гап мезанам охир. Ҳамиқа медонам. Не ки бо мебинем бо гапҳои шумо аймада бемаъни комментариятон. Зиндаву сарбаланд бошед. Даҳта прыжками! Адора дадина даш дига сакаданги, даш дига сакаданги. Э худо кири, омади салом накун гемаро. Юсуф чемпион бо ҳамроҳии бобои қандмон. Омад съёмка. Шидак сарши. Ҳозир мо салом алейкум. Мана наздиктар биё. Хати шермарди ватан ҳозир ядо. Мисол приёмое ки оиди гӯштини миллии тоҷикӣ, оиди ҳами гӯштин мо ҳозир нишон метиҳад. Мо ай устодо ҳозир дарс гирифтаистем. Хай хеле вақт мо дар гӯштин набудем. Ҳозир хати шермардои ватан, хати чемпионое ки дар оянда иншоалло мо ҳамин хел ният дорем ки ҳамин хел ай ҳамин зал, ҳамин хел шермардои ватан чемпионои ҷаҳон бурояд. Мо ҳам хел ният дорем. Ҳозир мехоҳем ки яду машқҳоро қати мо тамрин кунанд. Мо хеле ягон ҷои чӣ нестем, ман айҷа съёмка ки ба дур медорам. Ай